Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созем хубен. Ҷои апай обида омадем 13 дарвоза духтарако, апай обида халатҳои новинкаи ҳам хе фасонак омада ирабне сер сангак, лавошон ане хели парпарак ва тур доранд духтарако. Нархи аканчати не 330 сомон мефуртанд, 300 сомон кадаган. Грандиозни аксия духтарако дар апай обида 300 сомон гуфте на? 300 сомон ҷои мешудагиша духтаро расветка дорад, доставка апай обида дорад, доставка ҳам ба шаҳраи Россия, ҳам дохили Тоҷикистон духтарако. Доран ба почтарам бор роӣ мекунем духтарако, бор муддати 1 моҳ 25 рӯз меравад духтаро. Касе харидора метонен дар WhatsApp рӯи экран буда бинависен. Коричневый цвет дорад духтарако, ина хаки дорад, бо сиёҳ дорад духтаро. И боршон нав омадаи аҷоибот фасонака, ини поиндашон не хели тур дорад духтаро. Нигоҳ кунен. Ина духтарако. Ба гуфтани хоҳарам киртаакҳои бои ай духтарако. Баъд ини тигмадорора мепурсе, тигмадорорам ҳаст ай духтарако. Ира ябор нишон тием. Иниш дождик санг дорад, чихе хушурай. Сета расветка дорад. Ина коричневий ам доштай духтарако. Бо сабзи талха доштай, сиёҳ доштай. Сета расветка духтаро размеро ай 50 то 58 тай, а? Ёш стандарт ба 48 то 52 54 пушура мешавад духтарако. Тукмадорора нишон тием. Баъни аранҷавиёшон духтаро омадаги 280 буд, нархи ҳозиршон аксия шудаги. Ё чанде? 250 сомон кардиан духтарако. Нархҳои пешина хеле арзон шудай. Чанд та расветка дорад, дигар ангошон нишон тием. Ина 250 сомон духтарако. Суроғаи апай обида 13 дарвоза 8 қатор духтаро. Худам мегзара. Коричневиш ҳам ҳастай духтаро, сиёҳш ҳам ҳастай. Ина вай сабзи торикак. 5 та расветка дорад, размери 50 то 58 ҳастай духтарако. Биё дами видео ябора иёрам нишон тием. Баъд духтарако апай обидози аксия кадаги киртои 120 сомонара нашо доставка дар WhatsApp хичо менависен. Ай 10 та зиёд доставка доранд 120 сомоношона. Сурат напурсен, хоҳиш мекунам. Мо оз 120 сомон отдельно шумода нишон метиём. Ини духтаро и киртаи Сабрина Назри ира халатш омадаги ҳозир. Ё чанде? Чанд сомаи? Небиден духтаро. Арганзаи духтаро остинашо манжет дорад, нархошон ҳам нархҳои дастрас духтаро. Бо дигар ангша нишон тием. 3-4 та расветка дорад, размер чӣ хеле буд? 46 то 58 та размер доранд духтарако. На ранги сиёҳош, сиёҳш ҳам хушрӯ будай духтарако. Бои на духтаро дидем бори новинкашон беҳад фасон духтарако. Душман кушак. Баъд духтарако не халатошон омадай ҳам хе хушрӯак. Ё чандия версачо? 330 сомона 300 мешавад духтарако. Оснашон ам хели сангак дора. Ай 48 то 58 размер дора. Бо расветка дора? Сабзи сиёҳ будай духтарако. 2 та расветка доштай, пуштакошон хай бесанга, пешошон вал вали сангай духтарако. Доекошон духтаро нигоҳ бори нав омада, ишам хушрӯак. Ё чанди? Не, ёш 400 сомон духтарако. Диден? Халат дора, кирта дора духтаро. Як расветка, я? Не кардиганошон ҳастай духтарако. Ё чандия? 250 сомон. Баъд духтаро не халатошон ҳастай бо. Ё чанди? 250 сомон. 250 сомон. И варианто чи? 280 сомон. 280 будаги 250 кадаган духтарако. Апай обида доставка шаҳрои Россия надошт. Ба хотире ки ман видео кадесам доставка Россия дора. И эълон барои ҳамо одамои клиентҳои Россия. Касе на доставка Россия мехоҳ метонен дар WhatsApp хичон бинависен, маълумоти бештарро низ ай хичон мегирем. Почта катиам бор мера муддати 1 моҳ 25 рӯз. Самолёт қати, мошино қати, хулоса ҳозир беҳад осон шудаги борои кин духтарако. Баъни пардорошон Сабринаи Назри, куртаи Сабрина Назри ам ҳастай. Чанд расветка дигаш омадаги? Ина нигоҳ кунед расветкаош чихе хушрӯ, размеро 48 то 58. Ё чанди буд? 300 сомонштаги 150. 300 буд 150. 150? Чанди? 150 сомош дега духтарако. Аввал 300 дега 150 кадагиан киртои Сабринаи Назрира. Ина духтарако киртаи Сабринаи Назри ҳама хе фасонак остинашон пар дора.
шабнами сироёш буд бахшиш духтаро и шабнами сироёш буда 150 сомон шудаги грандиозни аксия духтарако духтарако апай обида бо ани королевский влюрои чашми зулайхора скидка кадаги аввал 280 буд ҳозир 250 сомон кадаги кабути электрик сабзи талха хакит свет мешад 4 цвет духтарако аҷоибот хушур то 56-58 размер доранд духтаро пешашон анам хели санг дора аҷоиб хушурай мақсад ё чанг намегирифтаги шай качестваш беҳад хушурай остинакушон клёшакай духтарако анам хели сангак дора духтарако бо ина стойка вараднигами чашми зулайхора остинакушон манже дора киртай бои ба гуфтани хоҳаракам аҷоибот ишам хушурвак ҳозир ман духтаро яча гирифтам одам бисёрай барое ки айҷа нишон тим гуфта ай наздик дигароша кисам дора на киса доштиян духтарако дигароша ай дур нишон метим ҳозир духтаро бубинен барои одам бисёр будан як пешон наздик оварад ина духтарако сабзи талха хаки оранҷеви торик ранги сиёҳ дорад ва ҳами кабути электрик нархиш 300 сомоная аканчати лица ина духтарако 300 сомонай суроғара фаҳмондам бозори корвон 13 дарвоза 8 пеши 8 қатор ина духтарако ма ваъда 120 сомона додам распродажа грандиозни распродажа ина духтаро нигоҳ кунед чӣ хел хушро айё доставка ай 10 та зиёда размер напрсен расветка напрсен касе барои савдо мегирад дар шаҳрҳои россия духтаро инам хеле мисол ҳаранга размерро роӣ мекунед метонен амхи харидорӣ кунед 120 сомон касе ай 10 та зиёд мегирад бояд ча арзон мешавад кучора нигоҳдоригу ина иш 150 сомон да стреч комбахта иш духтарако дига вариантош 120 сомони хад аҷа қариб 50 нам да ҳамаира нишон наметем харидори аниқ барои савдо мегирсад гап занен ҳамахе ҷудо карда мисол расветкои хусуша барои шумо доставка мекунем доставка ҳам ба шаҳрҳои россия ҳам дохили тоҷикистон ҳаст духтарако почта қати самолёт қати мошино қати роӣ мекунем ё вариантои 120 сомонашай духтарако анамахе дида скриншот када дар WhatsApp партои ина духтарако киртои апай обида бо новинкаша биден чихе фасонак баргакдор и 3-4 та расветка дор аз расветкоша нишон метим то 56-58 размер ҳастай духтаро ина расветкош хаке сиёҳи сиёҳи торикай бо сабзи талхай нархиш 280 буд ҳозир 250 сомон кадаган духтаро ина касе доставка дар кора марҳамат